танқиси аз қад дорӣ, мехоҳӣ қадди зебо дошта бошӣ, пас узмах мушкилии шуморо бартараф мекунад. Аз 10 сантиметр то 15 сантиметр қадди шуморо дароз мекунад. номеро дар рӯи экран занг бизанен. консултатсияи бепул, доставкаи бепул. мехоҳӣ ки ҳамсаратро розӣ гардонӣ, тӯли 1 дақиқада тамом мекунӣ, пас мази френк мушкилии шуморо осон мекунад. то 40-45 дақиқара метавонед хонадоритона давом диҳед. مردم دو کارشه Давай. همه چی؟ Özüme kardan mı bu? Cuma tabii. Özüme kardan mı bu? Bismillah.
Tamam bura var da. Bir surat gir testlerde. Surat bugüne. Bunu sokağa merhame garaftı. para